мавҷуда бо шавҳаратон пешакӣ шинос будед? خوراکی تو بمزه است، تازه نکردی، دیر کردی، آوردی، دست میبرداشت. оё ҳамаи вайҳо бояд аз шавҳар ҷудо шаванд? قربقه شو دارد، آبرو دارد. худатон равоншинос будед, аммо барои худ даво ёфта наметавонистед? даво ёфта наметонистам. қомататонро рост кардед? دشوار بود در 3 جا کار کردن. ҷои ҳассоси шуморо ҳис карда буд? اجازت دادی که تو رو خفه کنن، همون قدر تو رو خفه میکنن. мавҷуда аз зумраи занҳоест ки таҳқир дида, лат хӯрда, ранҷ кашидааст, аммо рӯҳияи худ, ҳайкали равонию рӯҳии худро дубора сохтааст. мавҷуда боно, метавонед ҳамон рӯзҳоро як ба хотир оред? در اول زندگی خیلی خوب بود. البته бо шавҳаратон пешакӣ шинос будед? ё ки падару модар тавсия карданд? не, дар туй шинос шудем ва пешакӣ во нахӯрда будед? не, як ду бор вохӯрдем, тамом. ва албатта барои он ки саросима кардан ки бояд шавҳар кунӣ ва ту мемонӣ, ин тарз ки ман бешавҳар мемонам. курси сеюм будеду, лекин аллакай мегуфтанд ки шумо бояд ҳатман дуруст, шавҳар ин фикрҳои нодуруст буд. баъд ман фаҳмидам. бузурова мавҷуда соли 1973 таваллуд шудааст. соҳиби маълумоти олӣ аст ва аз рӯи ихтисос омӯзгори риштаи равоншиносӣ мебошад. дар ташкилоти корвони умед ба ҳайси равоншинос фаъолият мекунад. ҳамчунин корсози қаҳвахонаи чатр аст. ба варзиш ва рақсҳои ботаҳаррук шавқи беандоза дорад. кӯҳнавардӣ ҳам аз машғулиятҳои дӯстдоштаи ӯст. асбоби зарбии таблакро дӯст медорад ва менавозад. пухтани ғизоро ҳам меписандад. шиори ӯ дар зиндагӣ ин аст: ғамгин нашав, умед ҳаст ва худо бо туст. вақте ки шавҳар кардам, албатта пастӣ баландиҳо буд. бибиам мегуфтанд ки дар зиндагӣ ҳама чиз мешавад, бояд тоқат кунӣ. албатта ин чизҳо мо якдигар то фаҳмидем. ин чизҳо мушкилӣ набуд. лекин оҳиста оҳиста шавҳари ман ба нашамандӣ машғул шуд ва зиндагии ман хеле бад шуд. то ҳамин давра кор мекард дар ягон ҷо шавҳаратон? кор мекард. кор мекард бо ба наша ровард? кор карданро сар кард, пул дошт ва ба нашамандӣ машғул шуд. дар аввал намедонистам ки чӣ мушкилӣ аст, чунки вай рӯст мекард, намегуфт ин чизҳо, надида будем, нафаҳмидам ва ҳама вақт шану шарафи маро паст мекард дар назди кӯдакҳо. чӣ хел паст мекард? таҳқир мекард, мезад, чӣ кор мекард? вақтое мешуд ки даст мебардошт ва мегуфт ки хӯроки ту бемаза аст, ё ин ки ягон ҷо тоза накардӣ, ё ин ки дер кардӣ, овардӣ хӯрокро. барои ҳамин ба шумо дарафтоданаш ягон сабаб мешуд? шумо дар ҳақиқат мисол хӯрокро дер меовардед? хай ягон вақт мешуд ки кӯдаки майда, ман масалан бо кӯдаки майда вақт намешуд ки то вайро мехӯбондам, мисол ё ин ки албатта ман ҳам кор мекардам дар ин вақт. коргар будам ва ман аз кор меомадам ва бояд дар вақти соаташ хӯрок тайёр бошад ва албатта кӯшиш мекардам. лекин ҳам хӯроки тайёр ҳам буд дар яхдон, ҳатто вайро гирифта гарм карда намехӯрд. мегуфт ки кори зан аст, шумо бояд ҳама чизро дар вақту соаташ кунед. албатта ман кӯшиш мекардам, ҳама чиз мекардам, лекин ман намефаҳмидам ки барои чӣ вай ҳама вақт ба вай ин чизҳо маъқул не, ягон ҳаракати ман, кори ман. ва вай мегуфт ки шумо кӣ ҳастед, шуморо ки агар ман шуморо мепартом, шуморо ки мегирад бо кӯдакҳо. яъне шуморо паст мезад? маро паст мезад ва ҳама вақт мегуфт ки ҳама вақт вай ягон баҳона мекофт. чанд фарзанд доред? 3 фарзанд дорам. аз ӯ? чанд сол зиндагӣ кардед? 21 сол. баъд аз 15 соли зиндагиам ман оҳиста оҳиста сарҳад монданро сар кардам. дугона доштам ки маро дастгирӣ мекард. вай равоншинос буд. ман равоншинос хондам, лекин худатон равоншинос будед, аммо барои худ даво ёфта наметавонистед? даво ёфта наметонистам, чунки ҳамехел ба ин фиреб бовар кардам ки ман ҳеҷ кас нестам. шану шарафи маро ҳамехел паст кард. то ҳамин дараҷа ба майнаи сари шумо ҳамин чизро ҷой кард ки ман ба ин ба сустии худ бовар кардам ки мумкин ман ҳеҷ кас нестам ва ман аз дасти ман ҳеҷ чиз намебиёд. ман ба худам боварӣ карданро гум кардам. лекин дар вақти мактабӣ ман ҳама вақт актив будам, дар ҳама чизҳои ҷамъиятӣ иштирок мекардам. лекин албатта ман ҳаракат мекардам ки боз хубтар ягон чиз кунам, ки то ки таърифи вайро гирам.
аз тарафи вай, лекин ин чизҳо хеле кам буд. баъд аз 15 сол гуфтед сарҳад гузоштам, яъне ман гуфтам ки дар хона арақ ва наша намешавад. шумо аллакай медонистед ки вай наша мекашад? ҳа, албатта, чунки мо чанд бор вайро табобат кардем, ман кӯмак кардам, ба больницо бурдем, ман ҳам тарафи вай медавидам, ба касалхона ҳам кӯдакон нигоҳ мекардам, ҳама чиз аз дасти ман ки мехостам. ягон тавба мекард ба шумо, аз шумо узр мепурсид? албатта вақте ки ман аллакай гуфтам ки ман зиндагӣ намекунам ва ман сарҳад мондам, ки ман гуфтам ки ин хел зиндагӣ намешад, чунки кӯдакҳо ҳам шикаст мехӯранд, аз ин чизҳо мебинанд ки шану шарафи маро паст мекунад ва кӯдакҳо ҳам шикаст хӯрда, онҳо ҳам боварӣ ба худ намегиранд. фарзандҳоро ҳам дар вақти мастӣ ва наша кашиданаш паст мезад, азоб медод. вақте ки ман дар хона набудам, ман метонистам онҳоро муҳофизат кунам, лекин дар вақти хона набудам, онҳо майда буданд ва онҳо аз вай шикаст мехӯрданд. барои аз ҳамин вазъият баромадан ки ба шумо кӯмак кард? падару модари ман намегуфтанд ки ҷудо шав ё ягон чизи ин хел чизҳо намегуфтанд. чӣ мегуфтанд? мегуфтанд ки тоқат кунед, дигар мешавад, мумкин хай ҳозир сабр кунед. баъд бибиям мегуфт ки хай қурбоқа шу дорад, обрӯ дорад ва ман тоқат мекардам. чӣ мегӯянд ҳамсояҳо, чӣ мегӯянд, чӣ ҷамъият мегӯяд, шумо кор мекунед, бепадар мешаванд кӯдакҳо ва ман ин чизҳоро фикр мекардам ҳама вақт, ки лекин тоқат мекардам. вай медонист ки ман намеравам ба ҳеҷ куҷо, чунки ин чизҳо ки маро мумкин вай аллакай ҷои ҳассоси шуморо ҳис карда буд. дуруст. вай гуфт ки агар ҷудо мешавед, шуморо ҳама кас зани хуб намегӯянд, мегӯянд ки шумо зани гандагард ҳастед. барои ҳамин тоқат мекардам аз ин чизҳо, лекин баъд ман фаҳмидам ки ин хел зиндагӣ намешавад, чунки ҳама қуввати ман ба вай меравад, қувват намерасад барои фарзандҳоро калон кардан, чунки ман мефаҳмидам ки фарзандҳоямро бояд ба по хезонам, онҳоро хононам, чунки агар онҳоро ба по намехезанд ва намехонанд, ман мушкилӣ мекашам ҳам онҳо. барои ҳамин ман 360 мисли урусо мегӯянд градус ман тарафи кӯдакҳо рӯ гаштам ва бо онҳо машғул шудам, чунки вақте ки шавҳари ман вай вобастагӣ дошт, ман вобастагӣ доштам аз шавҳарам, ман қувва гум мекардам ва ман шаби хоби хуб надоштам, қувва надоштам ки кор кунам. барои ҳамин ман доимо асабҳо хароб ва барои ҳамин ман як ҳале омадам ки ё вай иваз мешавад, ё ман аз вай меравам. лекин вай муҳаббати манро ва муҳаббати кӯдакҳои манро истифода бурда ҳеҷ боварӣ надошт ки ман метавонам аз вай равам. шумо дар наздаш мондед ҳамин масъаларо? ин чанд бор буд. ман чанд бор ба вай имкониятҳо додам ки иваз шавад. мо ҳатто зиндагӣ кардем алоҳида, ки ман гуфтам ки ин дар ҳақиқат аст, лекин алоҳида аз фарзанду? не, аз вай. аз вай, аз шавҳарам, чунки вақт додам ки фикр кунад, чунки ман метавонам равам аз вай ва ман кор мекардам. дар ҳама вақт ман дар 2 ё 3 ҷо кор мекардам, то ки фарзандоямро калон кунам. фарзандоям дар мактабҳои нағз хонданд, дар университет хонданд. шумо ҷудо шудед аз шавҳар, фарзандо ягон маротиба аз шумо гиламанд нашуданд ки шумо аз падар онҳоро ҷудо кардед? не, чунки онҳо медиданд азоби маро ва азоби маро медиданд ва онҳо худашон азоб мекашиданд ва онҳо шар мекарданд аз кӯча. рафиқонаш мегуфтанд ки падари шуморо он ҷо дидем, ин ҷо дидем ва онҳо бисёр шар мекарданд. вақте ки аз шавҳар ҷудо шудед, нуқтаи ниҳоиро шумо барои худ гузоштед? чӣ хел қомататонро рост кардед? аз чӣ кор оғоз кардед? ман худамро бо кор машғул кардам. бо чӣ кор? ман косметика мефурӯхтам, ман дарс медодам ба забони тоҷикӣ ба хориҷиҳо. фарзандҳо аллакай калон буданд? фарзандҳо ноболиғ буданд ва ман ҳам равоншиносӣ консултатсия ҳам мегирифтам. дар якчанд ҷо кор мекардам. касе мегуфт ки шумо метавонед ин кор карданро, мегуфтам ҳа метавонам ва оҳиста оҳиста ҳам мехард, чунки ман ҷавобгарӣ доштам дар назди худо ҳам,
ки бояд фарзандро ба воя расондем ва ман бояд онҳоро хононам, чунки як мотиватсия буд ки фарзандро бояд ман калон кунам. Онҳо бояд дар мактаби нағз хонанд, хӯроки хуб хӯранд, либоси нағз пӯшанд. Мақсади аниқ аллакай доштед? Дуруст, мақсади аниқ доштам ки бояд онҳо ба по хезанд. албатта хеле мушкил буд, душвор буд дар се ҷо кор кардан. Ман хеле монда мешудам ва ҳар як ҳолате шуд ки момент выгорания. Фаҳмидам ки саломатиамро аз даст дода истодам ва вақте ки ба ман мушкил аст, ман ба назди равоншиноси худам меравам ва ин равоншинос маро ба ин роҳ монд. Аз ин чиз ман қувва гирифта боз метавонистам кор кунам. яъне ки шумо танҳо набудед? Танҳо набудам. Дар назди ман ҳама вақт дастгирӣ буд. Атрофиён, ҳа. Падару модарам, хоҳаронам ва дугонаҳоям. мавҷуда ҳозир шумо дар қаҳвахонаи чатр ҳамчун равоншинос кор мекунед. Қаҳвахонаи оддӣ нест, қаҳвахонаи иҷтимоӣ аст. яъне мо кӯмак мекунем ба занҳо дар ин ҷо курсҳои дузандагӣ ва подкаст мехонанд. Занҳое ки ба хушунат гирифтор ҳастанд. Хушунати оилавӣ, кӯмаки рӯҳшинос, кӯмаки адвокатӣ, кӯмаки ҳунаромӯзӣ ва юристҳо. Агар кӯмаки юристҳо дар кор, мо кӯмак мекунем ва мо ба онҳо ҳам бо хурду хӯрок ҳам тамин мекунем. мавҷудае ки аз шавҳар ҷудо шуда буд ва зиндагиро бояд худаш аз нав шурӯъ мекард бо 3 нафар фарзанд, аз мавҷудае ки имрӯз аллакай дар ҷомеа мавқеи худро пайдо кардааст, то кадом андоза фарқ дорад? албатта хеле мушкил буд, душвор буд дар се ҷо кор кардан. Ман хеле монда мешудам. Як ҳолате шуд ки ман аз ҳама чиз хаста шудам ва фаҳмидам ки саломатиамро аз даст дода истодам. ҳозир ман хеле хуб худамро ҳис мекунам, чунки фарзандоям калон шуданд, кор мекунанд, онҳо университет тамом карданд. Як ёрдаме ҳаст ки онҳо худашонро метавонанд худашонро таъмин кунанд. ва ман бо духтарчаам ва камтар осонтар аст ва ман яъне пастии зиндагиро аллакай тавонистед бигзаред? баъд аз ҷудо шудани ман он кас арақ хӯрдан ва нашамандиро партофтанд. ҳозир наменӯшанд ва намекашанд. онҳо мехоҳад зиндагӣ кунад, лекин ман намехоҳам аллакай, чунки ин қадар мушкилӣ кашидам ва фарзандро калон кардам. ҳозир ман мисли ки ҳоло тайёр нестам барои ин чиз. Ман як чиз фаҳмидам ки вақте ки барои чӣ ин одамон шану шарафи якдигарро паст мекунанд. Одаме ки шану шарафи туро паст мекунад, вай худаш дар дарун холигӣ дорад ва вай худаш мефаҳмад ки вай гуноҳ карда истодааст ва вай азоб метиҳад дигар касро. Лекин одам худаш намехоҳад ҳеҷ вақт гуноҳи худро иқрор кунад ва ба гирду атрофи худаш ҳамаро вай гунаҳкор мекунад ки шумо гуноҳ доред, лекин ман не. ва худашро бо ҳамин вай сафед мекунад, таскин мекунад. барои ҳамин вақте ки инро ман фаҳмидам ва ман баъд озод шудам ки ман ҷудо шудам ва ман ҳеҷ чи пушаймонӣ надорам, чунки ман метавонам ба хона биёям, як пиёла чоямро хӯрда, сарамро ба ҷога монда, дам гирам, баъд пага боз кор равам бо қуввати нав, бо ором ва бо фарзандҳоям як муомила карда, як суҳбат карда, дар як дастархон шишта суҳбат кунем. оё ҳамаи он духтарҳое ки ҳозир моро мебинанд, ҳамаи он бонувоне ки дар зиндагии худ як вазнинӣ доранд, оё ҳамаи вайҳо бояд аз шавҳар ҷудо шаванд? Не, албатта не. шавҳар дигар мешавад агар ки сарҳад монданро сар мекунад. чунки агар шавҳар қадру қимати оиларо донад ва вай фаҳмад ки занро гум мекунад, вай иваз карданро сар мекунад, иваз шуданро. барои ҳамин психолого мегӯянд ки то чанд қадар ту худатро ба хафагӣ иҷозат додӣ ки туро хафа кунанд, ҳамон қадар туро хафа мекунанд, ҳамон қадар поймол мешавӣ. чунки ман бисёр тоқат кардам. ман хостам ки оила вайрон нашавад. ман мехоҳам, ҳеҷ зан намехоҳад ки оила вайрон шавад.
ҳама занҳо мехоҳад ки шавҳар бошад, кӯдаку бошад, кӯдакои солим ва як муомилаи хуб бошад, як дигарфаҳмӣ бошад ва зан барои он таваллуд нашудааст ки вай бояд кунад. Шавҳар ҳам бояд ёрдам кунад, чунки вай заиф аст, вай муҳтоҷи ёрдами шавҳар аст ва якдигарфаҳмӣ бояд бошад дар оила. Муҳаббат ин чи аст? Дар ҳама ҷо навиштагӣ дар китобҳо ки муҳаббат ин тоқат кардан якдигарро, ин қабул кардан якдигарро, чӣ хел ки характер, чӣ хел ки набошед, ин хурсанд шудан барои якдигар. Агар шумо масалан пешравӣ доред дар корхона ё ягон чиз бахилӣ накардан, ин аст муҳаббат. ба ҳамаи он бонуҳое ки имрӯз дар зиндагӣ роҳи худро гум карданд, ҳамчун равоншинос чӣ маслиҳат метиҳед? Афтода нашаванд, чунки дар гирду атроф як бор бинанд ки онҳоро дӯст медорад. Нест ҳеҷ кас ки ин дурӯғ бовар мекунанд ки ман ба ҳеҷ кас дар кор нестам, маро ҳеҷ кас дӯст намедорад. Онҳо дар гирду атроф доранд фарзанд, онҳо доранд модар, падар, апаю хоҳар, дугона, онҳоро дӯст медорад ва онҳо ҳам дар кор ба онҳо. Барои ҳамин рӯ афтода нашаванд. Агар онҳо маълумоти олӣ надоранд, ҳама чиз ҳунаре ки ба духтаро мегӯям ки курпа медӯзанд, курпа дӯзанд, заказ гиранд, пухтупаз метавонанд, пухтупаз кунанд. Фақат боварӣ ба худашон кунанд ки ман метавонам, як қадам кунанд, оҳиста оҳиста. Онҳо лоиқи зиндагии хуб ҳастанд. мегзор зиндагии шуморо танҳо дар баландиҳо нигаҳ дорад. Ташаккури зиёд. ташаккур ба шумо.